салом бинандагони хабартиҷӣ, умедворам ки ҳама сеҳату саломат ҳастед ва чӣ хеле ки мегӯем худованд ба шумо сеҳату саломатӣ диҳад, ба ҳар яки моҳу шумо. Чӣ хеле ки мебинед ин касалиҳои коронавирус омад, чӣ хеле ки омад, ҳамин хел меравад албаттара. Ва мавзӯи мо дар бораи ин аст ки имрӯз парвозҳои самолёт мо занг задаем ба аэропортҳо ва якчанд одамое ки буданд шахсан суҳбат кардем дар бораи парвозҳои Россия СНГ, вале дар Тоҷикистон, Узбекистон кай парвоз мешавад. Ва чӣ хеле ки медонем, аз 10 март онҳо баста шуда буданд то 1 май. Ана акнун дӯстони азиз, мана 1 майам омад, вале мегӯянд то 10 май албаттара бояд кушода шавад, то 10 май, чунки бисёр одамо билет харидагиянд, вале онҳо намедонанд чӣ кор кунанд. Билетҳояшонро бурданд, гоҳе пул гирифтанд, гоҳе надоданд, во нисбашро гирифтанд, вале баъзе бачаҳо иваз карданд, ба числояшро иваз карданд. 10 май, 15 май, як хелошон да июн гирифтанд. Ва шумо ҳам метавонед ҳамин хел кунед, иваз кунед билетҳоятонро. Лекин шумо бояд рафта билет нагиред. Билет ки гирифтед, танҳо аз худи ҳамон аэропорт харед билетро, дигар ҳеҷ ҷо нагиред. Дигар ҳамаш дурӯғ аст. Танҳо метавонед шумо давлатӣ, яъне дар ҳамон ҷое ки мефурӯшад дар аэропорт, ин давлатӣ аст, танҳо ҳамҷа харед. Баъд суҳбати мо тамом шуд ки ба ин ки парвозҳо кушода мешаванд, иншоалло кушода мешаванд ва ҳамаи шумо меравед Тоҷикистон. То 10 дераш 15 май бояд кушояд. Фақат дар столицаҳо мешавад, масалан Москва, Душанбе. Дигар ягон шаҳри дигар намепарад, на Кӯлоб, на Хуҷанд, танҳо ҳамун Душанбе. Ва дӯстони азиз, билетҳо танҳо дар аэропорти Москва фурӯхта истоданд, вале мешавад. Албатта ин коронавирус омад ҳамун даруни аэропорт, ҳозир ягон самолёт кор накарда истодааст. Чӣ хеле ки медонед, касалиҳо зиёд шудааст дар Россия ҳозир, вале ба мо гуфтанд якто самолёт парвоз мекунад, якто ҳаваям як ҳафта, байни як ҳафта ба як бор парвоз мекунад Москва, Душанбе, тамом. Ва конкретни ҳамин числояшро мо гуфтам, моям намедонем кай именно боз мешавад ҳамон самолёт, вале точнашро мегӯянд то 10 май бояд боз шавад, якта самолёт бояд боз шавад. дӯстони азиз, ман умедворам ки шумо сеҳату саломат ҳама бошед ва пулҳоятонро расход накунед, ягон чизҳои лишни нахаред, дар кисаятон доред ва тоқат кунед. Ин ҳамаш гузашта меравад. ҳоло ба пешина меоем ва албатта дар комментария нависед, ман дар ҳар якти шумо ҷавоб медиҳам. Чӣ саволе доред, ҷавоб медиҳам.